бардори нақчи хеле гидесем пешим приодамай бисвақ бардоро занг мезанем бардоштан ҳам метонум кадоми бардоро аз шаҳр душанбе занг мезанем бардоро алиши дай пеш бин бардоро аз шаҳр душанбе занг мезанем алиши дай пеш бин аз шаҳри ваҳдат занг мезанем алиши дай пеш гап мезанам ба телефон гап намезанам кадомитон мехарен лубои ҷои тоҷикистон аз шоти ма бепулои бардорӣ натамошо ина марҳамат шаҳри курмутепа кӯчаи баҳора бозори фаровондам точка дорум уҷада дукони 121 ҷа шогирдом ай шумо пеши хидам биёна лубои хеле телефонро овардагем iPhone 8 овардагем лубои хеле iPhone овардагем S23 овардагем S23 Ultra S22 Ultra S21 овардагем бардор марҳамат номеремон 907 89 18 кадомит бардор аз шаҳр душанбе занг мезанед алишида аз шаҳр душанбе ай пеш ми кадомит мехарен дастафка лубои ҷои тоҷикистон аз шоти ма бепулои бардорӣ ина марҳамат номеремон 907 89 18 5 намуд карта дорем кадомит мехарем бардоро будунед тамошо кунед чи телефони мақбулай лубои ҷо дастафка бепулои бардоро марҳамат ина